برادر خواران همه سلام اهل یوتیوب سلام. من این شرکت گلخانه نرگیس فلاور و اینستاگرامش نام نرگیس فلاور بوکت‌های تایر اونجا می‌بینید. ما روزی 14 как برای کودکای خودمون پادروسکا همین 5 سال 10 سال تا 15 16 ساله اینجا پرازنینگ میکنیم پیش چشمه از ساعت 5 تا هفته بگونه 5 بگونی تا هفته سوال و جواب. سوالای هم خیلی آسان. پرزیدنت تاجیکستان کی گیمن تاجیکستان کی نویسندگی همین خیلی سوالا. اگر سوال به درست جواب دیان هر خیلی توفا میشه. اگر که سوال به جواب ندونن مارژنه به پول. В любом случае مارژنه میشه. این یک ما ایدی مایده این یگان کامرسیکی целаш نیست. ما این پول نه پول کار میکنیم نه دیگه просто برای کودک مایده کمو праздник میکنیم. اگر бачаотон русскоязычный باشه وقتی که مثال пригласить میکنیم چغ میزنیم سوال میتیم. اگر русскоязычный باشه ما сразу урайса савол додам мегирем. Для русских русские вопросы будут. Русскоязычных детей. Бачамо бисёриш Россия хонсоз калонсоз урайсига мезанад. Адреси ин праздникамо пеши ҳамин Flowers Nargis. Ман ин Кан бургер. Иноям қатимо мешам. Правильный ответ ба бургери ба мазза. Айдотон абро 14 август 2019. Ин баъд аз Иди Қурбон соати 5 ба пеши ин мороженахона Чашмози мороженахона ҳам нишон метиҳам. Иноям Кан бургерам мо спонсор мешам. Ино бургер вай мекунам, кармид мекунам. Бо як вай ки агар ягон ширкатои меконибодон хоҳитон спонсор шавитон, ягон падарки худатона биёритон 10 донами 20 донами 30 донами шумо тагаша ватсапама менависам, ватсапама нависитон ё просто отзив па нависитон комментариява что номери телефонтон ман гаш шумо телефон мекунам ё ватсапама нависед ё занг зед ҳама вақт онлайнанда вай мекунем мебид мана ширкатно как реклама мекунем шиноста ҳама бисёртар шинос мешад ва этон кати продуктатон кати ҳар як праздник мешад кӯдакомо. баъд ягон сароянди нав ёш бошад сарояндаи ашӯлахон мегӯем ягон ёш ашӯлахонакчӣ биёд як дута ашӯлахона худаша одамо шинос кунад реклама кунад леки зарайне ватсапа нависитон қати ман кати гап зентон омда инҷо бо оли чашмаи нишон медиҳам чашманда ҳамаша муслитвотно тайёр мекунем не чтобы in хенаша чмо ха мебед ко чандамон не ҳамаш чтобы грамотно красиво як иди нағз барои майдакомо шавад. ин видео распространить кунитон делиться кунитон кинда вайбер группа ватсап группа ҳама ҷо чтобы конибодон биён. условие то ки подписчики мо бошон шуд бачаҳои подписчикамо подписчико ҳама идба в основном аудиториямо подростко биёд нағз мешаде барои майдако. бургер Кан бургер ба хот-дог бургер, картошка фри, крылышки, наггетси, пицца. Бургераш ани KFC ҳам ба мазза. Ман худам оли нахӯридам. Сервиси мугзарам мухӯрдагӣ, неки ҳозир обязательно хӯрдам бинам. Неки рӯзи праздник ба шо гирифта хӯрад. Как подарка мо обязательно мугӯ чумо мачхел. Ҳаматон битон мана Кан бургер маҳсулоташ хӯритон ҳам поддержка производителей худамо мешавад. ҳам як авқоти полезне мухӯритон дешхили. Пиццашон доставка конибодон ба 20 40 00 номери телефонашон. ин ҳама реклама бепул бо ин дида пул кор мекард гапо мӯлда ва одифанда ин ҳамаш бепул 20 40 00. ҳозир ин чашма мегузарем главный ва амуҷа мешад ҳамаш мероприятие площадкашон калон богсудиам 14 август 14 август 2019. ин баъд аз Иди Қурбон соати 5 ба сар мешад. ҳаракат мекунем 7 ба тамом кунем. як ид барои кӯдакомо. саволо таърихӣ мешад. гимни тоҷикистон ки навистагӣ Абуали ибн Сино ки Бобоҷон Ғафур ки ҳамин саволои таърихҳои худамо. агар русскоязычный ба шо бошад ҳаракат мекунем саволои Россия тем мери шаҳраш ки ягон саволои таърихии давлати Россия тем саволои даври шӯравӣ ҳам мешад. тайёр шавитон. мана чашмаи Кан ҳамаш ҳамиҷа мешад. площадкашон ёнаша пеши кинохона. адрес ҳамиҷа 14 август 2019 соати 5 бегунӣ сар мешад. мана ин площадкашон ба ҳамаш мегузарад. ва основно бачаҳо подростко ҳамин
5 сола, 10 сола, 12 сола, 14, 15 подростками то мактабхонода ҳама главный ба мо условия подписчики мо боштон шу. Подписчики мо ё падаратон, акотон ва этон подписчик. Ҳама фирсонитон, самое главное распространить кунтон видео. Мана ин площадка мешад. Инҷа ба ҷошон калон. Балангояк мегирем, ҳама удобно мешад. Ҳамаш чашмаи Кан как организатор мешад. Ин гулхонаи Наргизам иди бачагони мо қӯш шудан как спонсор. Иноям ҳисоби кори худашон падарка ҷудо мекунанд. Кан бургер. За правильный ответ бургерки кормит мекунад. Ҳозир ман дар ин гулхонашон нишон медиҳам ки занг гирад таваллудхона, дин раждани падару модараш, ана букетои хушрӯи арзон. Ана инҷа битон ин адресаш. Инҷа чашма. Пеши чашма Кан бургер. Хай сами центр коним одомде. Мана гулои ҳархела хушрӯ. Омда ягон праздникотомо падаркава мегиритон. Нархашон мани декасо арзон будааст. Ин мишкаҳоям фурӯшиванд. Мана любой праздник ва падаркаи шумо хушрӯ кара, упаковка кара метиҳанд. Ино ҳозир мо праздникамо қӯш мешаванд как спонсор. Ягон кас ин как барои пулкоркунӣ не. Мана гулои зинда, букет барои тӯй, дин раждин, рӯзи таваллуд, ародом гирифтан ба ҳама рӯзи хурсанди мова. Ин букетоша хушрӯ кара, упаковкара метиҳед. Мана заказ кунед, любой букета кара метиҳанд. Хости дилатон. Ҳозир заказашон набудааст, уже бегонӣ шудагӣ. Барои ин ҳамашам хеле хушрӯи судааст. Ин гулани кадом давлат, яъне худомон маниҳон? Ташкент. Ана ани Тошканд будааст. Ани он чи? Майдеко? Он паткала. Ана нархноми Кан бургер. Ҳозир ку дегустатсия мекунем. Ман маззачи не ки ростшон мегӯям. Маъқул бошад маъқул, маъқул набошад маъқул немегӯям. Бургер заказ кардем. Ин домашний будааст номаш. Мана помидор. Ин котлети ҳам домашний дар нашанда. Примерно чанд грамм ин бургер? 300 грамм айми? Ам общий? Ин ман ба як ташка ин мадаи калон сер мешаде, ба ишон калон. Мана ин арсикол ам общий стоимосташ 10 сом монда. Ин 10 сомонтон як 70 сом урис ҳичи қимат ам не, самое главное маззаш. Честная дегустация. Вай дурол нагуму ҳаққони шерин. Реально шерин бовар кунтон. Омда проба кара бейнтон, соне ҳаққони худтон бидитса мукундон. Дарнаша котлетчи зӯриша мендон. Ҳамаша худошон тайёр мекунанда, полуфабрикат не. Ани KFC мохӯред як рӯзи дар рӯз ишкаматон дам. Ин скорее ҳичи намекунад ба дастхӯртон. Ҳамватанон, в общем, дастгирӣ кунитон, поделиться кунитон видео, ҳама бена. Иноям спонсори праздника мо, спонсори иди мо мешаванд. Ягон ин спонсори фоида не ку просто ҳамин распространение кунитон бисёртар бенанд. Бургершон ҳаққоли ба мазза, шерин, зӯр. Ҳам ситнида, ҳами обеда ба ҳисоб вақташ набошад одам омда яктаги бургер хӯрад, уже ишкамаш сер мешавад. Инҷа ба питсашонай, ина ин номашси ва наггетси, крилишки жарены. Худем KFC бо ин просто ҳаминҷа тайёр мекунанд. Боли натуральный продукт ки полуфабрикат не, ҳамаш ҳаминҷаи худаш. Ай раҳмат.